охир аз тарс раҳо ёфта худ ба бовария зиёд кардан. Тарс ҳаст, 6 намуди тарс ҳаст. неки вай тарс бисёр мушкилӣ мебиёрад. страх будуше, тарс аз ҳисоби оянда. Ояндам чӣ мешавад, ояндаи фарзандам чӣ мешавад, чӣ хел кунам ки оянда зиндагим хуб бошад. дуюм нигоҳ кунед, ман аввал гуфта мефурам, баъд бо ҳар якташ ба роҳи наҷоташа мегӯм. Тарс, страх критики. Страх критика. Тарс аз ҳисобе ки одам метарсад ки дигаро чӣ овоза нашавад, шармандагӣ ҳай, як кас бинад айб аст, падару модарам ба гап мерасад, маҳалла ба ин гапҳо нашавад. Страх критики. Одам метарсад ки як кас замечание кунад, критика кунад, ганда гуд. Страх бедности ай. Тарс. Тарси камбағалӣ ай. Тарси камбағалӣ то худи ҳамин устухонои бадани одам ба ҷо мешавад. И беҳад мушкил ай. Тарси камбағалӣ ай. Одам метарсад ки бепул мунам чӣ кор мекунам. Мегӯянд ки бепуле сахтӣ мебиёрад, бепуле мушкилӣ мебиёрад. Баъд тарс потери любви аст. То есть одам метарсад ки одами дӯстдошташа гум кунад, боитият. Фарзанди дӯстдошташа ҳаёт равад, оилаи дӯстдошташ гум шавад, касби дӯстдошташа мисол уволиташ кунад, кор гиранд. беҳад қин ай. Ин як тарс ай. Страх потери здоровья аст. Тарс тарси касалӣ аст. Ман яке касал шам, фарзандома кӣ мебинад? Ман яке касал шам, чӣ кор мекунам? худо накунад ӯ касал шам. фикри одам ба ин чӣ пайдо шуда меистад доимо. Баъд страх неудача ай. тарсе яке кунаму нашавад, бизнес кушам нашавад. Бизнес кушаму зӯрам нарасад, пулам нарасад, ё ки илмам нарасад, як кас ёрдам накунад. чӣ кор мекунам? Тарс. дидед? ҳамин намуди тарсо дар подсознани одам мешинад. Баъд дар таги пӯсти бадани одам мешинад. Дар таги пӯст. барои ҳамон вақте ки нервная система, фаҳмиданед? барои ҳамон вақте ки шумо метарсед, мӯи баданатон мехезад. Одам ҳамин хелай. худи ҳамин мышечный памят ба мышечный памят. шумо умственный памят доред, баъд мышечный памят. мышечный памят ба эҳсосот запис шуда мемонад як умра. як бор агар ки шумо ҳамин чиза аз сар гузронед, ҳамон чиз шумо доимо мондан мегирад. анакун ман гуфтам мегирам чӣ кор кардан дар кор ки аз тарс шумо озод шавед. агар ки шумо аз тарс озод нашавед, муваффақ шудан намешавад. мана мисол як чандташа мегӯям. тарси неудача. то есть страх неудача. одам метарсад ки яке кунаму нашавад, баъд ман чӣ кор мекунам? яке ман ҳамин кора кунаму налог биёд, манам азоб диҳад, мисол сохтору, сӯхтору, пажару. доимо ман ба ҳамин гапҳо менависанд як комментари одамо. маълим мекунӣ, намемонанад кор кардан. бродаро, шумо ин чизҳо натарсед. шумо бояд ки ин хел натарсед. ин чи шумо нигоҳ кунед, дигаро кардан аст ку. да ҳамон чо дар Россия нест налог, дар дигар ҷо нест налог, дар тамоми дунё ҳаст. шумо гум мекунед ки мумкин унҷо ба камтар, мумкин як ваш камтар, зиёдатар. не, ин ҳаме чи айби пажару, сӯхтору, айби налог, ин чизҳо не. айбе ки шумо просто тарс доред. аз сабабе ки шумо тарс доред, гумон мекунед ки ин чи қина. чӣ кор кардан дар кор? барое ки тарси неудача гум шавад. дутта кора кардантон дар кор барои тарси неудача гум шуданаш. якум, ҳамон соҳая омӯзед. ҳамон соҳа ба мутахассис шед. ҳамон соҳае ки мехоҳед ки кор кунам ё бизнес кушам ё чӣ, мутахассиси ба қувва шавед, тарс гум мешавад. бале, тарс сразу гум мешавад. тарс ба монанди торикӣ ҳаст. ҳамин торикӣ то кадом вақта торикӣ ҳукмрон аст? то ҳамон муддате ки света даргиронед. свет пайдо шуд, торикӣ гум мешавад. тарс ҳам ҳамин хелай. фаҳмиш пайдо шуд, тарс гум мешавад. барои ҳамон страх неудача асосан решааш чӣ ба акси кора надонистан. агар ки сахт гӯед ки яке кунам ки намешавад, набошад чӣ кор кунед? равед, мана мисол шумо мехоҳед ки магазини хӯрока кушед.
тарсида истодед. Просто равед 4-5 моҳ кор кунед одамое ки магазини хӯрока дорад. 4-5 моҳ кор кунед, аз дарун ин корро фаҳмед, тарстон кам мешавад. То администратора буред, тарсатон гум мешавад. таҷрибаи коре гиред. ё ки шумо кафе мехоҳед кушоед, равед 1 сол кор кунед, 2 сол кафе ба ё ресторан ба, тарсатон гум мешавад. баъд ёд мегиред. Значит, страх неудача связана нехватка опыта, нехватка навыка, умений, знаний. Аз сабаби таҷриба набудан ҳамин хел тарс пайдо мешавад. Дуюм, мана мисол, страх бедности. Страх бедности чи ай? То есть тарси камбағалӣ а чи ай? Пасандоз нест. А ҳамин рӯз сар карда пасандоза сар кардан гиред, анамин страх бедности, то есть тарси камбағалӣ аммайнаи соҳатаи шумо аста-аста нест шудан мегирад. тарси камбағалӣ мо ба куҷо омадагӣ? Ҳамин 7 пушти мо омадагӣ. ҷанги якуми ҷаҳон, ҷанги дуюми ҷаҳон, давраҳои гушнагӣ, давраҳои ғуломӣ, давраҳои камбудӣ, давраҳо садруни айни менавист мактаби кӯҳна, одина, ҳамон давраҳои қадим омадагӣ мо ба. Чуба ки кадом пешанги шумо ҳамаш сарватманди бақувват буд? Не, ҳамин дошта бошад ага ё ки камакак замин дошт, ё ки камакак вай дошт, мол дошт. Кадомаш фабрикао завод дошт? Не. Барои ҳамин қадар анамин пасандоз ки пайдо шуд, шумо худатон ба уверенӣ шудан мегиред. А ҳамин рӯз сар карда пасандоз кардана сар кунед ки тарси камбағалӣ нест кунед. ҳамин худатон хонатон ба ага $1000 бошад ё $2000 пасандоз, худатон шумо более уверенӣ ҳис мекунед ку. Ягон вақт худатон ба иҷозат надиҳед ки то копейки охирон расход кардан ба. Ин як. Дуюмаш ин ки ҳама вақт ҳамроҳатон пул гирифта гардонед. Ақаллан $200 пасандоз карда бумажникатон ба доштаистед. Ҳама вақт. Ақаллан $100 ё $200. Агар ки тонед ки ҳамин як купюри 500 евро гирифта ё 2 купюри 1000 евро гирифта дастатон ба доимо гашнуда истед, худатон ба манаи хел боваритон пайдо мешавад. Шумо одат карданатон дар кор пул қатти зиндагӣ кардана. Бисёр одамо бепул мегардад, кисаш ба пул нест, ҳамин 10 сомонӣ, 5 сомонӣ, барои ҳамон вай тарси камбағалӣ вай ба то решаҳош реша давондагӣ устухонҳои баданаш ба. Шумо худатона бояд ки комфортна ҳис кунед, озод ҳис кунед, пул қатти натарсед. баъзе бачаҳо мегӯм чӣ ба дастат ба ақаллан $100 гирифта намегарди? Мегӯяд ки ягон ҷо расходаш мекунам, бо ягон ҷо гумаш накунам. Хай ту агар ки ҳамин $100 саришта кардан наметоӣ, ба куҷо ту ба сарватмандӣ мебиёд? Ту агар ки ҳунари $100 ба управлят кардан, саришта кардан ба метарсӣ, аз куҷо ту ба пул мебиёд дигар? барое ки тарси камбағалӣ гум шавад, шумо гиреду доимо анамин чиза гардондан гиред. дута кора мекунед, пасандоз мекунед, банк ба пасандоз кунед сар мекунед, як барои тарси камбағалӣ нест кардан. Дуюм чӣ кора мекунед гуфтам ман? Кашилокатон ба, бумажникатон ба, якта бумажник гиред, кисатон ба, пула ягон киса ба нагардонед, хел қачу мач карда. Дастон ба якта бумажник гиред, ҳеҷ гам не, дарони ҳавай ба гардондан гиред. $100 ақалла гардондан гиред. Аста одат мекунед. шумо худатонро нақс ҳис мекунед, аста-аста хуб ҳис мекунед, уверен ҳис мекунед. Хуб?